اسفندیار، شهلا، رستم، منیژه جان، کنی شیرینکای بیبی از جو خیستیم. وقتی خواب شد زود دندونهایتون رو شسته به بستر دروید. کنی اسفندیار، شهلا جان، айфону планшетҳоятонро ба ман диҳеду ба ҷога дароед. бибиҷон, афсона гӯ. ҳозир дар ин кор ба мо барномаи биё хобаки ширини мо аз радиои Фарҳанг ёрӣ мерасонад. як лаҳза ҷони биби. хуб, ана ёфтам мавҷи 106.5 FM. афсонаро акнун гӯш мекунему асалакҳои биби. خوابی و راحت می رویم. ассалом бачаҳои азиз, имшаб ман ба шумо афсонаҳои Заргушаки шоир ва Акка Алошудро нақл мекунам. афсонаҳоро нависандаи бачаҳо азизи азиз барои шумо навиштанд. Заргушаку рӯбоҳак ҷура шуданд. ҳар субҳ вохӯрда дар сояи гуворои арча нишаста ношто мекарданд. як пагоҳӣ рӯбоҳак зиёфат медод, пагоҳии дигар Заргушак. баъди ношто аз пайи корашон мерафтанд. як субҳи дам рӯбоҳак Заргушакро пешвоз гирифта дастархон густурд ва 2 табақча занбурӯғ овард. Заргушак занбурӯғро дида хурсанд шуду гуфт: рӯбоҳак шаб нахобид, як сабат занбурӯғ чид. не, ман имшаб хобидам, гуфт рӯбоҳак. занбурӯғро обоям оварданд. гуфтанд ки ҳамроҳи ҷуръат нӯшиҷон кун. ман шеър хондам, ҷавоб дод Заргушак. ваҳ балочае, ҳайрон шуд рӯбоҳак ва пурсид: ту шеър медонӣ? ҳа, шеъри бисьёр медонам. худам ҳам шеър менависам. шеър навиштан душвор аст? ҳам душвор аст, ҳам осон, ҷавоб дод Заргушак. чӣ хел ҳам осону ҳам душвор будааст? пурсид рӯбоҳак. канӣ барои мисол ягон шеър бигӯ, хоҳиш кард Заргушак. рӯбоҳак каме ба хаёл рафту гуфт: офтоб баромад тарақ тарақ, Акка мехонад шарақ шарақ. Заргушак қиқирроз зада хандид. барои чӣ механдӣ? димоғи рӯбоҳак сӯхт. шеъри хушрӯ гуфтам ку. оҳангаш хушрӯю мазмунаш хато, ҷавоб дод Заргушак. куҷояш хато? офтоб магар тарақ тарақ карда мебарояд? ҷавоб дод Заргушак. офтоб садо надорад. хайр, офтоб чӣ хел мебарояд? ба ин саволи рӯбоҳак Заргушак бо шеър ҷавоб гуфт: офтоб баромад дар чархи барин, монанди ранги рӯбоҳи зарин. инро шунида рӯбоҳак чунон хурсанд шуд ки ранҷиданашро фаромӯш кард. баъд пурсид: Заргушак, ту ин хел хушрӯ шеър гуфтанро аз куҷо ёд гирифтӣ? фардо рӯзи таваллуди ман аст. мехоҳам ки шеър навишта ҳамаро даъват кунам. ёд медиҳӣ? чаро ёд надиҳам? хитоб кард Заргушак. аммо шеъргӯиро дар як рӯз ёд намегиранд. дар чанд рӯз ёд мегиранд? пурсид рӯбоҳак. намедонам,
гуфт Заргушак. Шояд дар 1 ҳафта, шояд дар 1 моҳ, эҳтимол дар 1 сол. Заргушак инро гуфту аз рӯбоҳак пурсид: ту баъди ношто ба куҷо меравӣ? Ба марғзор меравам, ҷавоб дод рӯбоҳак. Дар он ҷо чӣ кор мекунӣ? Дар он ҷо барачаҳою бузғолачаҳоро метарсонам. Ана ин корат хато, гуфт Заргушак. Агар ба марғзор рафта барачаву бузғолачаҳоро тарсонӣ, ягон вақт шергӯиро ёд намегирӣ. Хайр, ба куҷо равам? ҳайрон шуд рӯбоҳак. Ба мактаб рав, маслиҳат дод Заргушак. Ба мактаб? Шергӯиро магар дар мактаб ёд мегиранд? Зиёдтар ҳайрон шуд рӯбоҳак. Кани мактаб дар куҷост? Дар лаби чашмаи боло, гуфт Заргушак. Он ҷо Лаклак муаллим аст, ба мо дарс медиҳад. Хондану навиштанро ёд гирифтем. Магар ту хабар надорӣ? Шунида будам, ҷавоб дод рӯбоҳак. Очаҷонам чанд бор ба мактаб бурдан хостанд, лекин ман розӣ нашуда гирья кардам. Охир ман намедонистам, ки дар мактаб чизҳои нағз ёд медиҳанд. Акнун меравам, ҳар рӯз меравам. баъди ин рӯбоҳак ҳатто занбуру хӯрданро ҳам фаромӯш кард. вай аз ҷо хесту хайр дӯстам, то пагоҳи дигар, гуфт ва рафтанӣ шуд. куҷо? пурсид Заргушак. мо ношто накардем ку? пагоҳ ношто мекунем, ҷавоб дод рӯбоҳак. ман ба мактаб меравам. не, аввал ба хонаатон рав, хоҳиш кард Заргушак. барои чӣ? одоби мактабравӣ ҳамин хел аст ки, гуфт Заргушак. аввал куҷо рафтанатро ба очаҷонат хабар медиҳӣ. мабодо куҷо шудӣ гуфта то аз мактаб баргаштанат хавотир шаванд. ҳаминро ҳам дар мактаб ёд медиҳанд? пурсид рӯбоҳак. бале, гуфт Заргушак ва ба тарафи хонаашон шитофт. бачаҳои азиз, ин ҷо афсонаи Заргушаки шоир анҷом ёфт. дар идома гӯш мекунем ба афсонаи Акка Ало шуд. як замон зоғи сиёҳу Аккаи Ало пару боли сафед доштанд. ҳамчунин думи Акка кӯтоҳакак буд. аз ин сабаб зоғу Аккаро паррандаҳои дигар фақат аз овозашон фарқ мекарданд. шақ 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 садо мекард яке. ин Акка аст, мегуфтанд паррандаҳо. қар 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 садо мекард дигаре. ин зоғ аст, мегуфтанд паррандаҳо. зоғу Акка дӯст буданд. ба қавле аз байнашон мӯй ҳам намегузашт. аммо ин дӯстӣ чандон дер давом накард. як воқеаи нохуш рӯй доду дӯстиашон барбод рафт ва онҳо ҷудо шуданд. боре зоғ аз куҷое баргашта ба Акка гуфт: қарр, дӯстам Акка, чормағз хӯрдан мехоҳӣ? шақ шақ, ки чормағз хӯрдан намехоҳад? ҷавоб дод Акка: албатта мехоҳам. кани чормағзат? навакак аз боло як деҳа гузаштам, гуфт зоғ. дар боми хонаи як пиразан чормағз дидам. ҳар кадомаш баробари тухми мурғ. Акка розӣ нашуд. дуздиамонро Шаҳбоз фаҳмад, ба ғори ангишт мепартояд, гуфт вай. он ҷо мисли ангишт сиёҳ шуда мебароем, алҳазар. дар ҳақиқат шоҳи мурғон Шаҳбоз дар хори ангишт
зиндонаке дошт ва ҳар паррандаи гунаҳкорро расо 1 сол нигоҳ медошт. дар ин муддат паруболи он парранда ранги қатрон мегирифт ва бо ягон собун он доғро шуста намешуд. бо вуҷуди ин зоғ бепарво хандид. натарс ҷура, гуфт вай, шаҳбоз нест, навакак ба шикор рафт, бегоҳ бармегардад. чормағзхӯрии моро аз куҷо мефаҳмад? акка дудила шуд ва ба андеша рафт. вай дер боз чормағз нахӯрда буд. аз ин сабаб якборадаҳонаш об кушоду розӣ шуд. хайр рафтем. ҳамин тавр ду дӯсти якранг парида ба деҳа омаданд ва дар боми хонаи пиразан нишастанд. чормағзи калон калону пучоқаш нафисро дида ҳаваси акка дучанд шуд. анна чормағзу манна чормағз, ширину серрафған менамояд. хушҳол шуд вай ва ҳамону якеро гирифту минқор заду шикасту сарусема фурӯ бурд. акка 3 дона чормағз хӯрда буд ки ҷиғилдонаш пур шуд. вай қаноатманд бол афшонда гуфт: ман сер шудам, акнун меравем дӯстам. куҷо? қарқар кард зоғ. сарусема нашав, ин хел рӯзу ин хел неъмат дар чанд сол як бор насибат мешавад. аз неъмати муфт дарҳол рӯ тофтан хуб нест, ношукрист бародар. чормағз неъмати бебаҳост, лекин ҷиғилдонро то кафиданаш пур кардан ҳам хуб нест дӯстам. шақшақ кард акка. ту ҳам сер шудӣ. ана чормағзҳоро шикаста ба ҳар тараф мепартоӣ. аз ин чӣ наф? ман чормағзбозӣ мекунам. магар айбу гуноҳ аст? ҳатто одамон чормағзбозӣ мекунанд. акка боз чизе гуфтан хост ки зоғ якбора ва сахттар қарқар кард. эй акка, бисёр шақшақ накун. аз 2 сар кори дигар надорем. рафтан хоҳӣ бирав, лекин ману ту дигар дӯст намешавем. акка ғамгин шуд. аз баҳри дӯсташ гузаштан, балки дӯсташро танҳо монда рафтан нахост. андаки дигар бозӣ кунад ба дилаш мезадагист, ба худ гуфт вай ва ба лаби бом нишаста мунтазир шуд. ва ҳамин лаҳза ба сараш як фикри олиҷаноб омад. агар чормағзро дона дона ба кӯҳу пушта бурда пинҳон кунам, чӣ шавад? андешид вай. зимистон ки омад, аз ташвиши донакобӣ халос мешавам. аз таги сангу бутаҳо анборчаҳоро якта якта кушода мехӯрам. ин фикр аккаро чунон хурсанд кард ки беихтиёр шақ-шақ карду ҳамаашро ба зоғ фаҳмонд. вале нияту қарори вай ба зоғ маъқул нашуд. ман ба чормағзкашонӣ ҳавсала надорам, ҷавоб дод вай. ихтиёрат, гуфт акка ва худ ба кашонда бурдану пинҳон кардани чормағз оғоз кард. акка то бегоҳ ба кӯҳу пушта чормағзи бисёр бурда пинҳон кард. вале зоғ аз бозӣ даст накашид. ҳарду ҳам аз машғулияти ёфтаашон хурсанду мамнун, беғаму бепарво буданд. онҳо ҳатто якдигарро фаромӯш карданд. аз ин сабаб гурбаи алои дар шохаи ба бом басе наздики бед лунда шуда, ба ҷаҳидан пайд пойда истодаро надиданд. гурбаро барои ба косаи қаймоқ таҳан заданаш кампири хона сахт танбеҳ дода буд ва 1 ҳафта боз аз хона ронда шуда буд. ҳамин ки ба чашми кампирак менамуд, ягон даштному таънаи гӯшхарош мешунид. имрӯз вай метавонист ки боздили соҳиби худро ба даст биёрад. агар зоғу аккаро лоақал якеро боз дошта ба дасти кампирак месупурд, боз ба хона роҳ меёфт.
кош ки чунин мешуд. бо ҳасрат орзу мекард гурба. ниҳоят акка аз парвози дуру дароз сусту лакот шуда барои нафас рост кардан ба лабаки бом нишаст. ин ҷо ба бед ба гурбаи авлод чунон наздик буд ки гурба ин хел мавриди муносибро ба гӯшаи хаёлаш ҳам оварда наметавонист. вай дудила нашуда мисли тир якбора пеш ҷаҳиду ба думаки акка чангол зад. қиқ қиқ шақ шақ фиғон кашид акка. зоғ фирри парида рафт. акка сарусема пеш ҷаҳид. ин дам думаш як ваҷаб ёзид. агар ором наистӣ, масхараомез гуфт гурба, думат як газ ёзида аз думи товус ҳам дарозтар мешавад. ин гап дуруст буд. акка ҳамоно ором шуд. гурба вайро бурда ба дасти пиразан дод. пиразан навакак аз меҳмонӣ баргашта буд. вай аз забони гурба будушуди ҳодисаро фаҳмиду оташ гирифт. баромада чормағзи парешону ғоратшудаашро дид. аламаш дучанд шуд ва аккаро гирифту навҳакунон рост ба назди Шаҳбоз рафт. Шаҳбози одил, зоғу аккаи ту дуздӣ карданд, гуфт вай. ҳарду чормағзи маро дуздиданд. якеро доштам, дигаре гурехт. рости гап, аккаро ба гурба медодам, як луқма мекард, вале ба адлу инсофи ту бовар дорам. худат ягон ҷазо медиҳӣ. Шаҳбоз дар назди пиразан шарманда шуд. вай ҳар замон ба 4 иқлим ҷор зада мегуфт ки паррандаҳо ҳамеша дар итоаташанд. ягон мурғ бе амри вай ҳатто бол намезанад. баъд аз ин қадар овозаву дарвоза кардани бузургии худ, дуздӣ карда ба даст афтодани зоғу акка ғазаби Шаҳбозро овард. вай ба сари кӯҳи баланд баромаду фарёд зад. қиё қиё қиё, паррандаҳои олам ҷамъ шавед. зоғу акка дуздӣ карданд. онҳоро маҳкум мекунем. рӯзи дигар паррандаҳои олам ҷамъ шуданд. баъд аз муҳокимаи дуру дароз ки то бегоҳи рӯзи дигар давом кард, ҳама бо як овоз гуфтанд: дуздон ба зиндони ғори ангишт партофта шаванд. бигзор пару болашон сиёҳ гардад. ҳамин тавр зоғу акка дар зиндони ғори ангишт маҳбус шуданд. аз байн чанд вақт гузашт. як рӯз ба назди Шаҳбоз боз ҳамон пиразан омад. салом, Шаҳбози одил, гуфт вай. омадам ки аккаро аз зиндон барорӣ. акка ҳанӯз сиёҳ нашудааст, ҷавоб дод Шаҳбоз. бигзор сиёҳ нашавад, гуфт пиразан. барои чӣ? ҳайрон шуд Шаҳбоз. охир вай дузд аст, дузд бояд рӯ сиёҳ гардад. пиразан гуфт: Шаҳбози одил, дар олам чӣ корҳо мешудаанд? баъзан хубӣ мекунам гуфта ба дигарон бадӣ мерасонӣ. гоҳо бадӣ мекуниву ба ивазаш некият мерасад. аз чормағзҳое ки акка дар кӯҳу пуштаҳо пинҳон карда буд, имсол ниҳоли бисёр рӯид. акнун замин пури чормағз мешавад. одамон хурсанд, гуфтанд ки ба назди ту омада озод шудани аккаро хоҳиш кунам. аммо Шаҳбоз гуфт: кори хуб шудааст албатта, лекин масъалаи аз ғори ангишт озод кардани аккаро қозиҳо ҳал мекунанд. вай инро гуфта боз ба сари кӯҳи баланд баромаду фарёд зад. қиё қиё қиё, паррандаҳои олам ҷамъ шавед. масъалаи аккаро дубора мебинем. аз дуздии вай ба одамон нафъ расидааст. бори дигар паррандаҳои олам ҷамъ шуданд ва муҳокимаи аъмоли акка оғоз ёфт.
қозӣ шутурмурғ буд. вай буду шуди масъаларо ба ҳамҷинсонаш фаҳмонд. аммо ин дафъа баҳс хест. як гурӯҳ талаб карданд ки ака дар ғори ангишт 1 соли расо боз монаду сар то по сиёҳ гардад. гурӯҳи дигар баръакс талаб намуданд ки ака фавран озод карда шавад, то пару болаш сиёҳ нагарданд. кор қариб ба ҷанҷол оид шуд. хушбахтона аз миёни паррандаҳо лаклаки пири бо тадбир пеш баромад ва чунин маслиҳат дод: ҳа дӯстони азиз, ака дӯзд аст, дӯзд бояд ҷазо бинад. лекин дӯздии ака ба хубӣ анҷом ёфтааст. яъне аз чормағзҳои пинҳон кардаи вай ниҳоли бисьёр рӯидааст. 5-6 баъд фақат одамон не, мо ҳам чормағзхӯрӣ хоҳем кард. лекин ин чунин маъно надорад ки ака мисли пештара сафеди хушрӯ монад. биёед ин тавр кунем: зоғ дар ғори ангишт то сиёҳ шудани паруболаш нишинад. акаро каме барвақттар озод кунем. бигзор вай ало гардад. ин таклифи лаклаки пири бо тадбир ба паррандаҳо писанд афтод. ҳама ба ақлу заковати вай аҳсанд хонданд. қисса кӯтоҳ: шутурмурғи қозӣ баъд аз 1 моҳи дигар акаро аз зиндон баровард. паруболи вай ҷо сиёҳ шуда буд. ака ало менамуд. зоғ бошад боз 6 моҳи дигар зиндонӣ шуд ва мисли ангишт сиёҳ шуд. акнун дар фасли зимистон вақте ки барфи лаклакӣ меборад, зоғ барфбозӣ мекунад. аслаш ин кори вай бозӣ нест. зоғ як замон сафеди хушрӯ буданашро ба хотир оварда аз аламу сӯз барфро ба паруболи худ пош медиҳад. гӯё сафед шудан мехоҳад. аммо доғи гуноҳро шустан осон нест. акаро бошад, акаро гунҷишкакони шух масхара мекунанд. аз барои дучормағз ака ало шуд. нафси бадаш ба ҷонаш баду бало шуд. ака гунҷишкакони шухро дошта ҷазодиҳам мегӯяд, лекин ба онҳо расидан наметавонад. думаш дарозу вазнин аст. бачаҳои азиз, инҷо афсонаҳои Заргушаки шоир ва ака ало шуд анҷом ёфт. афсонаҳоро нависандаи бачаҳо Азизи азиз навиштанд. дар пешниҳоди барномаи биё хобаки ширини мо саҳм гузоштанд ровӣ адиби бачаҳо Санавбар Ибодова, иштирокчи озмунҳои ҷумҳуриявӣ, коргардон Мағфират Носирова, муҳаррир Лутфия Қурбонова. хоби хуш хурдтаракони азиз.